ҷумҳурии тоҷикистон таи 32 соли истиқлоли давлатӣ дар амалӣ гардидани ҳадафҳои стратегии худ қадамҳои устувор гузошта, давоми 2 даҳсолаи ахир суръати рушди иқтисодии мамлакат ба ҳисоби миёна ба 7.8% баробар шуд. Дар ин давра сатҳи камбизоатӣ дар ҷумҳурӣ қариб 3 баробар кам гардидааст. ба тавсиб расидани фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андози нафақа ва стипендия аз иқдомҳои ғамхоранаи роҳбарияти олии мамлакат маҳсуб меёбад. тазаккур бояд дод ки дар давоми 32 соли соҳиби истиқлолии кишвар тахминан 25 фармони президенти мамлакат дар самти зиёд кардани маоши вазифавӣ ба таъсиб расидааст. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 9 январи соли 2024 таҳти рақами 671 ба таъсиб расид, ки маоши вазифавии кормандони соҳаи фарҳанг аз ҷумла китобхонаҳо, осорхонаҳо, клубҳо, театрҳо, ансамблҳо, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, матбуоти даврӣ ва нашрияҳо ба андозаи 40% зиёд карда шуд шурӯъ аз 1 июни соли ҷорӣ. мо аҳли фарҳанги вилояти Хатлон аз ин иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бисёр хушҳол ҳастем ва ин иқдоми барои беҳтар кардани шароити зиндагии мардум мусоидат менамояд. мавриди зикр аст ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат масъалаи баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалиндараҷа муайян намуданд. дар ин робита моҳи декабри соли 2023 пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон супориш доданд ки аз 1 январи соли 2024 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар кормандони онҳо, инчунин аз 1 июли соли 2024 маоши вазифавии кормандони мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаи маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва ташкилотҳои дигари буҷетӣ, нафақа ва стипендия зиёд карда шавад. чиқеле ки мушоҳида менамоем ҳамасола асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар паёмҳои худ вобаста ба баланд бардоштани сатҳи накӯҳаволи мардум кӯшишҳо ба харҷ медиҳанд. инро аз баланд гардидани музди меҳнати кормандони соҳаи иҷтимоӣ ва дигар кормандони гуногуни қисмати гуногуни ҳаёти ҷамъиятӣ мушоҳида кардан мумкин аст. маҳз ана ҳамин ғамхориҳо дар соҳаҳои иҷтимоӣ буд ки музди меҳнати омӯзгорон қариб ки ҳамасола баланд мегардад ва албатта соҳаи маориф соҳаи афзалиятноки ҷомеа мебошад ва маҳз пешрафту шукуфои дигар ҷабҳаҳои давлатдорӣ аз соҳаи маориф албатта вобастагии калон дорад ва имрӯз мо ҷавонони даврони соҳибистиқлолии кишвар роҳбари давлатро бовар мекунонем ки ба сиёсати имрӯзаи хиратмандонаи ӯ бовар карда тамоми кӯшишу ғайрати худро барон мекунем ки дар арафаи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, Тоҷикистони азизи мо боз ҳам ба қуллаҳои баланди шукуфоӣ бирасад. дар воқеъ ҳамасола мардуми шарифи кишвар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро бесаброна интизор мешаванд, зеро хуб дарк менамоянд ки ҳар як паём дар пасманзари худ барои шаҳрвандон башорати нек дошта, онҳоро ба ояндаи дурахшон бозам наздиктар месозад. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳар як паёмашон ба Маҷлиси олӣ баҳри баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум ва дар амал татбиқ намудани сиёсати иҷтимоии давлат тадбирҳои судманд андешида, дар ин самт ба ҳукумати кишвар, вазорату идораҳо ва дигар мақомоти дахлдори давлатӣ дастуру супоришҳои қатъӣ медиҳанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки дар тамоми давраҳои баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ бо ташаббуси бевоситаи пешвои муаззами миллат ҳамасола маоши вазифавии кормандони соҳаи буҷетӣ рӯ ба беҳбудӣ ниҳода истодааст, ки дар кам кардани сатҳи камбизоатӣ, таъмини некуаҳолӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар нақши бориз дорад. мо бояд ҷавонон кӯшиш ба харҷ диҳем ки зери сиёсати роҳбари давлат ва ин қадар бигем ки дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо бояд кӯшиш намоем ки ҳамавақт барои пешрафти Тоҷикистон, барои таъмини амнияти сартосарӣ дар Тоҷикистон ҳама мо бояд сарҷам зери ливо ва сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон боқӣ бимонем. рушди нумӯи соҳаи иқтисодӣ ва хоҷагии қишлоқи Тоҷикистон дар ин муддати кӯтоҳ хеле рушд намуда ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати соҳибкорони ҷавон ва дигар қишри ҷомеа
زیادتر بود که امروز همون هر یک صاحب کار کوشش میکند که با حس بلندی و تندرستی کوشش میکند که سهم خود را برای پیشرفت تاجیکستان گذارد. در واقع همان سالا اقدام‌های نجیب حکومت کشور تحت سروری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت تامین رشد استوار اقتصادی کشور روانه گردیده. در این زمینه جهت فراهم آوردن شرایط‌های مساعد برای باز هم بلند برداشتن سطح و صفت زندگی اهالی همیشه افضلیت گذاشته می‌شود.